Ассалому алайкум, ҳастан азиндаи саломат ва хонавода сарбаланд бошед. Шояд касе пурсад, ки чӣ гуна инҳоро аз кӯҳ ба инҷо кӯчонида оварданд. Пеш аз барқароршавии чиз СССР, пеш аз соли 1924, яъне ки пеш аз омадани чӣ мегӯянд, ҳамин пеш аз барқарор шудани СССР, пеш аз он ки Тоҷикистон республикаи вай шуд, ку Совети Социалистӣ, пеш аз он дар солҳои 1900 шудааги, 900 я 905 шудааги, ки ҳамин аз тарафи балҷувон онҷо оилаҳои калон оила будастанд, серфарзанд, сероила, ҷои чӣ мегӯянд вайашон зисташон танк. Баъд ин ваҳдат заминҳои холӣ, корам, чӣ мегӯянд мевадиҳанда ва заминҳои лалмӣ мебинанд, ки ҳамон тарафи судараи балҷувонда ки инсонҳои хела чӣ ҳастанд, хоҷагӣ сару кор карда метавонанд, мисол ки хело таҷрибаи олӣ доранд. Манам аз ҳамон авлоди таҷрибадора бинед чӣ қадар таҷрибаҳо дорам, ки ба шумо гуфта метиҳам, суханҳо гуфта метиҳам. Таъриф не? Ин гена аст. Гена мегӯянд, ку гена иваз карда ҳеҷ кас иваз карда наметавонад. Генаи дар хуни ман аст, ки ман ҳамаи корро карда метавонам. Шумо мегӯянд, ку ба монанди ман пухтупаз карда метавонам, ман мисол ки ҳамаи нонҳоро пухта метавонам, ман ҳамаи намуди таомҳои тоҷикиро пухта метавонам. Яъне ки бобои гузаштагони манам ҳама хеле пурҳунар буданд. Онҳоро барои ҳамон касбу ҳунарашон аз он ҷо бо ихтиёр бо мепурсанд, ки шумо мехоҳед? Мегӯянд, ки бале ҷои мегӯянд замин бо чизе парида омад бахшиш. Мегӯянд, ки ҳо бале агар заминҳои корам бошад мо меравем. Ва онҳоро бо аҳлу оилаашон кӯчонида аз ҳамон судараи балҷувон гирифта ба тарафи кӯчонида ба тарафи шаҳри ваҳдат ба ҳамон заминҳои калони тарафи дараи бед меоранд. Чӣ қадар заминҳое гем себу, ангуру, тарбузу харбуз дар ҳамон ҷо мекоранду бо онҷо чашма, оби чашма менӯшанду ҳамин қадар гем чиз алафу чизшон беҳисоб гем да ҷойҳои ҳавои тоза ба ихтиёри худашон ора ҳамн ҷойҳо мегӯянд, ҷое ки мехоҳед интихоб кунед, ами бобои ман тарафи дараи бедро интихоб мекунанд. Дар ҳамон ҷо омада баъд гем ки зиндагиро оғоз мекунанд. дидед, яъне ин гуна инсонҳои бо таҷриба, яъне ки боғу боғпарварию боғдориро мисол ки медонанду биёрен дар ин ҷо боғ боғдорӣ кунанд. Баъд ҳамон солҳои 1905 гӯем 905 баъд пеш аз революсия дар Тоҷикистон 1924 чӣ шудаги аст, СССР вай шуд, барқарор шуд. Яке бобои гузаштагони маро, ҳамин бобои узбакгоямро аз чӣ оварданд, чӣ ном дорад, аз ҳамон судараи балҷувон. Бале. Ва бобои зокирам дар ҳамин чиз ба дунё омад, дар ваҳдат. И падарам ва мо. Ҳамин ана ин гузаштагони мо аз ҳамн гӯем дар судараи балҷувон барои чиашон касбу таҷрибаашон кӯчониданд, ки инҷо омада чӣ кунанд, боғдорӣ кунанд, кишту кор кунанд, то ин ки ин заминҳое ки кишту кор карда мешавад, лалми аст, холӣ аст, яъне ки дар ин ҷо кишту кор кунанд, тарбузҳои лалмӣ мекориданд, харбузҳои чӣ мегӯянд ҳамдалла мекориданду себ, чӣ қадар боғҳои калони себ дошта вай карданд, ба кор дароварданд, чӣ қадар боғҳои ангур дар инҷо румӯ чиз афтист мебахшед чӣ мекунанд дар ҳамон тарафи бед. Баъд ҳама мегӯянд, ки инҷа баъд дарҳола мекунанд, ку дар дигар ҷо овоза меравад, ки дар дараи бед ҳамин гуна оила омадасту боғ роғ дораду ҳамин қадар чӣ дорад, биёрем себҳо вай кунем. Омада баъд себ тоҷирҳо омада себу ангур гирифта мебурда будастанд аз бобоҳои мо, аз гузаштагони мо, аз тарафи падариам. Баъд лалмию тарбуз бо бобои ман ғайре ки мехарида будастанд, бо ҳамин лимча ба онҳо бо бесум ҳамин хел медодааст, ки ин садақа, ин закоти мол, ин барои аҳли оилатон аз номи мо. ана ин гуна бобоҳои ман буданд. Модарам ҳатем ба ман қисса мекарданд. Ман қиссаи гузаштагонамро аз модараму аз падарам шунидам ва дар ёдам ҳаст, ки чӣ гуна буданд. Лекин як чизро медонам, ки саховатманд буданд, дасти ба хайр доштанд. саховатмандӣ дар ҳар кас дида намешавад, дар ягон аср, дар ягон қарн, дар ягон замон. Лекин саховатмандӣ дар мо тоҷикҳо дида мешавад, дар ҳамон аср, дар ҳамон қарну, дар ҳамон замон, ки мо тоҷикзабонҳо дар куҷое ки набошем меҳмоннавозиамон ҳаст. Бале, мардуми тоҷик мусофирпарвар аст, мардуми тоҷик меҳмонпарвар аст, мардуми тоҷик суханпарвар аст. Бале, мо ҳам сухандон, меҳмоннавоз, меҳмонпарвар, мусофирпарвар. барои он ки хуни моро Аллоҳ таоло гени моро ҳамин гуна офаридааст. мо дурия нестем. мо ба як рука мезанем. мо аҷдоди мо, авлоди мо дар рӯи одам гап мезанем, дар пушташ гап намезанем.
گفتیم توجیکو میگن کو کلود به دانگل گپ بزنن و دانگل در روی آدم گپ میزنیم. رحمتی مادرم به من میگه که تو همون خونی تازه همون طرفی بابات گرفتگی در روی آدم گپ میزنی. میگفت رحمتی مادرم حق میگوی دختر جان احتیاط کن که تو رو یگان روز خیلی نکنن، یعنی که نپراننده بد میبینن تو رو. مادر رحمتی مامان میگفتن که تو رو بد میبینن برای حق گویی، برای داری آدمو گپ زدن. تو رنگ همو باباهاتی هم خیلی دنگال گپ زنی هم بابات هم خیلی بودن میرفتن قهری رو اشتی میدار آوردن، میرفتن آدمو رو آورده سو میکردن بینشون، میرفتن آدمو رو یاردم میکردن، آدمو رو حق میگفتن. تو مثل همون یکی تو زن هستی تو احتیاط کن. میگم مادر رحمتی میگفتن که ای بچه جان مرد و زن فرقش چیه برای حق گفتن؟ حق گفتن مرد و زن هر دوشون با حق گو باشن، وقتی که حق رو میدونن باید بیان. تو مادر رحمتی میگفتن که دختر جان احتیاط کن. من بسیار حقیقت رو میدونم لیکن احتیاط کرده گپ میزنم، احتیاط نمی‌حیات. لیکن حقیقتی اهل اویله من این است که انا خیلی سخاوتمند بودن و سخاوتمند آماده و سخاوتمند. نسل ما اهل اویله ما هم خیلی میره و سخاوتمند. نسل ما توجیکو هم سخاوتمند هستیم، لیکن اویله من با دیگر خیلی چی میکردن؟ ببین چیکونه میکردن، میدادن میفروختن با غریم به پول میدادن بلینچه هاش ما برای صدقه زکات خیر برای اهل اویلتون مرده خودت آشتانتون شد نوشی جان کنید. افغان ها میفتن این ندارم شما. یه افغان ها میگوین نوشی جان، میگفتن نمیگوین، یعنی افغان ها نوشی جان. ما میگیم که آشتانتون شد، افغان ها میگن که نوشی جان شود. این ندارم